اگر ده کسی دیگه زوزده شود با این تون شمارم رنگ ایتی میشه تیت پارشان میگن امروز لندای برادر روش کندای نه ай хезе ронда пашол вон шавид شهر دو سال گروپاتون Видео кадестам ки ай хезе бромаданим. Лenda саидоеса ки лучшая пасия му донишгор бошаки доруҳои авҳадая дар шакли равған ва капсула ки ҳатто ҳабиб нурмагомедов тавсия медиҳад доруҳо барои баровардани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастеду мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастеду мехоҳед хароб шавед ё ин ки сафедчаи пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред пас ҳамаи ин мушкилиҳо раи ҳалли худро ёфтанд бо маҳсулотҳои софсавдо агар ки шумо ба варзиш машғул бошед метавонед аз протеинҳо ва гейнерҳои софсавдо истифода баред доставка дар шаҳри москва ва санкт-петербург аз 1 то 2 соат мебошад доставка барои дигар шаҳрҳо бошад аз 1 то 2 рӯз аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад آخری چی دار کر؟ ای شایطان یک تیتولدار اولاد بس ایتون اگر ده کسی دیگه زوزده شود با این تون شمارم رنگ ایتی میشه تیت پارشان این فکت های این قانون طبیعت های این فکت های قانون طبیعت های تیرا نمیدونستی ای بی تربیت های ای کاری گپیاق با دیل نوبینو تو عقل داشتی دیس نمیزدی دستینو دانشجوی بسواد ابیچنی فارماسیفت کوبکو یگان دارو داری دستیفت یگان دوزای سخت براشوتی ترول که مرا خوب نمیبره بعدی میدرول از امروز عبارتاً نمونه صنفی اولاد یعنی خط میزنیم و سه سال داولوده کی صفی اول دای میگن امروز لندای برادر روش کندای نه اگر ده کسی دیگه زوزده شود با این تون شمارم رنگ ایتی میشه تیت پارشان шахераки яке аз намояндаҳои хезе т ай хезе ронда пашол вон шавид якмыш агар ки ман намешидам хезе 20 намешид якмыш ма яке ай основателои асосӣ ва яке ай одамое ки меган ку мотори хезе 20 ма будам ва ҳичка ай и проекти мара сир карда наметонам ҳичка мара сир карда наметавона инҷа шумо метавонед любой ҷода мара любой чӣ бигем ки то охири сола ман дар хезе 20 ҳастам кадоне тамефора пожалуйста и барои ҳамо официали ҳама ҳозир завид мекунем ки ма ай хезе бромадам سه سال داولوده کی صفی اول دای т ай хезе ронда пашол вон шавид т ай хезе ронда пашол вон шавид شهر دو سال گروپاتون شهر دو سال گروپاتون شهر دو سال گروپاتون Ойди видео кадестам ки ай хезе бромаданим фаҳмиди ин мақсад менен як хидмаи бади ӯ اگر ده کسی دیگه زوزده شود با این تون شمارم رنگ ایتی میشه تیت پارشان яъне ҳамиҷа да навик уазан задура ки тай пушти репшида донишгоҳам парофти мактабам парофти буд лек кира ленда саидоеса ки лучшая пасия му донишгор боша ки шунапс нашай ака дар боби суҳбати наврӯз чӣ гуфта мешавад ки хай и батлай масад дар батл меган любой чаҷдат кардан мумкин аст ҳама мухлисо уже я теория доранд ки наврӯз чӣ прогнозое дода буд оиди хезе оиди шон оиди мб почти ҳама шиданд яъне ҳамин гапшам факт метавона шуда ки та пушти реп донишгоҳ ҳам проблема карди хеле дар донишгоҳ нарафти ва ҳамин проблемаҳо шиданд и факт шида метавонад дар ҳолате ки ман ҳамисол диплома нагирам агар нагирам ҳамисол ман диплома факт мешавад прогноза агар нагирам иҷа агар доране ки шукронаи худо метавонӣ метавонӣ табрик кунӣ ман практикама ҳимоя кардагиам не ози ман диплома бояд ҳимоя кунам худи диплома бояд не ман ака и ай пушти реп ака ӯ як бор ман донишкардаи россия буд ман мондагиимаш мумкин ки агар ӯра дар назар дошта бошад хай мумкин
ҳамун хелайне ки ба ҳар ҳол ма агар давом намедодум намехондам мисол 100% тасдиқ мешуд акум агар пира на мисол зидшим на тарафдораш шумора задан осон шид ки ҷон маҳкам бидари хезе қулфа шикаст ризон медроем розӣ мекунем любой саги течкатона дорем маҳорат ки алиш кунем сердечкатона ӯ сол ман ғариб будам ки хезе чемпион шид ай ғарибӣ як батли ма да ҳама айрон шид ӯ сол ман набудам ки рай дера мара бирид чемпиони сол мара дар лига дид турид Друя нестмама вақт ба ами лицомам ман нави ки балаболне ман нави ки мухлисомам Mada sumăsan, nișomleta Pablo Escobarul Ba kor nameravan dolaro do daro bren mașknen Statusi mara bine șogirdoi șom rașknen Tim ruzama kora mekni gayri ta basum muhoriba basukhanay nain ki basum Te seso peşi mai, imruz da peşi mai Kadam poziția nana boşi tagi neşi mai Namegum miçi xidma, namekinum apravdat Namegum bajonum bozi kadam muhlisoya kaf Vatan da duh nakad did hayot mara gharib kad Ki bedun o mard chi ba fikroy mara maib kad Oshikoy gam zada kam zada nametonan Ay durme lakanda girdim qadam zada nametonan Derski padkhod firda miore khanday kasa Pituх shdat ki skora man nishonet metum pidaraza Naza gapi kalon khita armat kir Cavab megi daga pot patsanora kam tuhmat kir Ozi koron bisyoray aval i batı Makati shnaft shoyad revansh nezanım anti batı тамошобинони азиз касе ки мехоҳад клип куна лекин монтажёру оператор надора метонен дар ватсапу телеграми инами рақамҳо муроҷиат кунен касе ки берун аз ватанай метонен видеотонро роӣ кунен монтаж када метиҳемтона барои коромона дидан иқагинайна сар шид рафтем барои ки мекоби хайпат ранги жонти пресса якас да кафан туфан мешава якас да чалла кӯи шайтон ма истодар ана бистода гирьянака сукай ҳаром ба ёд биёр хиёната ба ёд биёр неки мо омадем ки гарени ёра бишкане мп клан группаи айтим рест хоси 1 миллиона сарф кардите бефоида натури те холиб шиди тонисти мара давонда айб нашид дисади хасбулаво ҳабиба дай болои душанбе капари доши қаҷосеши мара нара тоқа ки яке сармод мезана